دادم тамошобинони азиз, ман бо хату хабарҳои тозачӣ дар 2 ва 3 сол як маротиба компания аксия барои занҳое ки дар дигар ширкатҳо кор мекунанд. аксия хи ча сар мешавад? Занҳое ки дар ширкати Avon, Oriflame, Mary Kay, Atomy, Greenway, ширкатҳое ки дар Русия кору фаъолият мекунанд. 20 апрел кадоме ки дар ширкати Faberlic регистратсия мешавад, яъне ки ба ман муроҷиат мекунед, ман шуморо дар командаи худам номнавис мекунам, ҳамроҳи командаҳотон шумо бонусҳои компанияро удвоид мегиред. яъне ки агар директорский бонус 80 000 боша, шумо 180 000 мегиред. агар ҳамаша ҳисоб карда бироем, шумо дар тӯли 6 моҳ 10 миллион пул кор мекунед. агар шумо занҳои бомақсад бошен, болои ма шуморо кӯмак мекунем ки тезтарак шумо ба маошҳои хуб бироена. барои команда созӣ шумо тезтар ёрдам мекунем ки тез командаҳои худтон насозен. бо аз тарафи худам браслету чалаҳои тилло отдельно барои шумо ва командаҳотон гарантирований подарок роӣ мекунам. шансҳои беҳтарини худтона ай даст насиен. фаромӯш накунед, ин шанси тиллоие. тез дар ватсапи ман муроҷиат кунед.